ёбон яке аз ноҳияҳои агросаноатии мамлакат ба ҳисоб рафта дар замони соҳиби истиқлолӣ бо татбиқи барномаҳои давлатӣ комилан рушд намудааст. симои ноҳия дар пайи созандагиҳо бахшида ба 35-солагии ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон боз ҳам зебо гардида, инфраструктури зарурии соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ беш аз пеш мукаммал гардонида шудааст. бунёду навсозии иншооти таъиноти гуногун дар ноҳия ба беҳтар гардидани сатҳи рӯзгори сокинон мусоидат намуда, корҳои ободониву созандагӣ ҷиҳати таъмини сокинон ба кори доимӣ ва муҳайё намудани шароити арзандаи зиндагӣ дар ноҳияи Ёвон вусъат доранд. то ҷашни муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ёвон сохтмони бунёду навсозӣ беш аз 561 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шудааст. аз иншооти сохташаванда то ин давра 200 иншоот бо шароити имконоти муосир сохта шуда садҳо нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. дар доираи корҳои ободонӣ маркази ноҳияи Ёвон шаҳраки Ёвон беш аз ҳарвақта диққатҷалбкунанда шудааст. бунёди муассисаҳои нави таълимӣ, биноҳои баландошона, марказҳои муосири хизматрасонӣ, боғу гулгаштҳои фароғатӣ, таъмиру навсозии роҳҳои маҳаллӣ симои шаҳраки Ёвонро муосиру зебо намудааст. дар доираи солҳои рушди саноат ва татбиқи ҳадафҳои чоруми стратегияи ҳукумати мамлакат саноаткунонии босурати кишвар дар ноҳияи Ёвон бунёди корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ ва бо ин роҳ таъмин намудани сокинон бо кори доимӣ вусъат меёбад. имрӯз дар ноҳия 56 корхонаи саноатӣ фаъолият дошта, дар онҳо бештар аз 6000 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор фаро гирифта шуданд. дар тӯли ин муддати кӯтоҳи таърихӣ дар ноҳияи Ёвон бештар аз 40 корхонаи саноатӣ бунёд ёфтааст ва дар ин корхонаҳо маҷмуан бештар аз 2 миллиард сомонӣ маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ истеҳсол карда мешавад. дар ноҳия мо ҳамагӣ 10 та корхонаи саноатӣ дорем. аз он ҷумла мана дар корхонаи тиллои сафед мо 2000 тонн пахта ҷамъоварӣ кардем. дурнамои ноҳия 24420 тонна пахта дар ноҳия дурнамо карда шуд. аз он ҷумла 12000 тонн мо дар ноҳия ҷамъоварӣ карда шудем. мо ният дорем дар заминои хоҷагии деҳқонии ноҳия кишти якум ба роҳ монда шуд. мо кӯшиш мекунем ки нақшаи ноҳияро ба 24420 тонн пахта ҷамъоварӣ кунем. корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ҷамъияташ дорои масъулияташ маҳдуд тиҷорати сормон аз ҷумлаи коргоҳи хурди саноатист ки дар он 10 нафар ва бо маоши хуб таъмин гардиданд. дастгоҳҳо барои истеҳсоли маҳсулоти ширӣ аз қабили қаймоқ, ҷурғот ва йогурт аз хориҷ харидорӣ шуда маҳсулоти истеҳсол намудаи ин коргоҳ ба шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ содирот карда мешавад. ба хотири ҷавобгӯии талабот ва беҳтар истеҳсол намудани маҳсулоти ширӣ дар коргоҳ озмоишгоҳ фаъолият менамояд ки дар он мутахассисиботаҷриба ҷалб гардидааст. ҷамъият нақша дорад ки дар оянда иловатан иншооти нав ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ва бештар намудани ҳаҷми истеҳсолот бунёд намуда боз ҷойҳои нави корӣ барои сокинони маҳаллӣ ташкил кунанд. ба рушди соҳаи маорифу фарҳанг дар ноҳияи Ёвон диққати хос равона карда шудааст. бунёди муассисаҳои нави таълимӣ бо шароиту имконоти муосири таълиму тарбия, аёниятҳои хониш ва симхонаҳои муҷаҳҳаз ба технологияҳои зарурӣ аз ҷумлаи дастовардҳои соҳа арзёбӣ мегардад ки давоми солҳои охир мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифта шудааст. бо истифода аз шароити имконоти муҳайёшуда омӯзгорону хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои вилоятиву ҷумҳуриявӣ фаъоланд, иштирок менамоянд ва ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд. дар соҳаи иҷтимоиёт низ ноҳияи Ёвон ба пешравиҳои бисёр ҳам назаррас ноил гардидааст. ин қадар насли наврас ба донишомӯзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мекунад нисбат ба солҳои пешин. ин ҳама аз ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, хоса пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти соҳаи калидӣ будани соҳаи маориф
و تشکیل گردیدن آزمون‌های گوناگون در سمت علم و معارف که امروز از ناحیه یوون اینقدر اشتراکچیان زیاد دارد، اینقدر هواداران زیاد دارد و در طول همگی چند ساله که این آزمون‌ها از قبیل فروغ صبح دانایی کتاب است، علم فروغ معرفت، تاجیکستان وطن عزیزی من و باز چند آزمونه که سالهای اخیر راه اندازی شدند غالبان زیادی دارد و انا همین غالبان آزمون ها با همون یک نیروی بزرگی که در این سمت دارند تکان بخشند. соли равон шӯъбаи маорифи ноҳия байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва миёнаи касбӣ ба хотири рушди ҳаракати олимпӣ, дарёфти хонандагони болаёқат ва ҷалби таваҷҷӯҳи онҳо ба омӯзиши фанҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ 15 олимпиада ва 30 озмуни фанӣ баргузор намудааст. дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фанӣ имсол 72 нафар хонандагони ноҳия иштирок намуда, аз байни онҳо 25 хонанда ба гирифтани медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ мушарраф гардиданд. шӯъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи Ёвон баҳри амалӣ гардондани сиёсати маорифпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон корҳои назаррасро ба анҷом расонид. дар ноҳия ҷиҳати густариш ҳаракати олимпӣ, дарёфти хонандагони болаёқат ва рушди истеъдодҳои онҳо аҳамияти ҷиддӣ дода шудааст. соли равон 15 номгӯи олимпиада ва зиёда аз 30 намуди озмунҳои фанӣ, инчунин маҷмӯи зиёди чорабиниҳои нақшавиро ташкил ва гузаронид. дастоварди дигаре ки маорифчиёни ноҳияи Ёвон ба он ноил гардиданд, сазовори шоҳҷоизаи мураббии соли Тоҷикистони 2024 гардиданд. омода намудани мутахассисони баландихтисос ва ҷавобгӯ ба талаботи замон дар коллеҷи технологияи фармасевтии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон имрӯз бо имконоти муосир ба роҳ монда шуда, барои омӯзиши илм ва мутобиқ ба талаботи замон ба роҳ мондани дарс дар ин муассисаи таълимӣ дастгоҳу таҷҳизотҳои муосири соҳавӣ насб гардидааст. коллеҷ дорои озмоишгоҳи муосир ва синфхонаҳои фанӣ, аз ҷумла синфхонаҳои технологияи компютерӣ мебошад. иштироки омӯзгорону донишҷӯёни ин муассисаи таълимӣ низ дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фурӯғи субҳи донои китоб аст, илмфурӯғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман назаррас буда, ҳамасола онҳо ба дастовардҳои намоён ноил мегарданд. соҳаи маориф низ хеле пешравиҳо кард. дар ин давра зиёда аз 20 муассисаи таълимӣ дар ҳудуди ноҳияи Ёвон таъсис ёфт ки яке аз онҳо мана ҳамин коллеҷи технологии фармасевтии Тоҷикистон мебошад ки бо дастур ва бо иштироки бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор гирифт ва дар тӯли 6 соле ки ин муассиса фаъолият дорад, аллакай садҳо нафар кадрҳоро дар соҳаи тиббӣ, аз ҷумла дар кори фарматсевтӣ, дорусозӣ, дар кори табобатӣ ташхисӣ, дар кори ҳамширагӣ, дандонсозӣ аллакай ба ҷодаи истеҳсолот равон кард ва имрӯз мо бо ифтихор гуфта метавонем ки кадрҳои хатмкардаи муассисаи мо дар Тоҷикистон ва берун аз он сарбаландона хидмати халқу давлатро ба ҷо меоранд ва номбардори муассисаи мо ва ноҳияи худ мебошанд. با تشبث خردمندانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، امروزها تمام شرایط‌های لازمه به جوانان دوران استقلالیت مهیا شدند. این است که سال از سال بلند برداشتن مزد معاش آموزگاران، بناهای نوی علاوگی با تمام تجهیزات‌های زمانویش برای نسل آینده ملت مجهز گشته ایستادند. جواباً به این غمخوری‌های سرور دولت، ما جوانان را ضرور است که تمام علم‌های زمانوی را از خود نماییم و برای آبادی و آزادی استقلالیت سهمگذار باشیم. соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ низ дар ноҳияи Ёвон нисбат ба солҳои қаблӣ рушд намуда, сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба маротиб боло рафтааст. беморхонаи марказии ноҳия пурра таъмир карда шуда, бо дастгоҳҳои лозимӣ соҳавӣ таъмин гардидааст. дар беморхона барои хизматрасонии баландсифати тиббӣ табибони соҳибтаҷриба фаъолият намуда, чун пайравони асили ҳаким, сино давобахши беморон мебошанд.
бо истифода аз шароити мавҷуда имрӯз дар ноҳия ҷарроҳӣ ва дигар амалиётҳои тиббӣ гузаронида шуда мушкили сокинон ки дигар беморхонаҳо муроҷиат менамуданд бартараф гардидааст. ҷиҳати дар сатҳи зарурӣ гузаронидани зимистони солҳои 2024-2025 дар муассисаҳои тиббии ноҳия миқдори зарурии ангишт ва дигар маводи сӯхт захира гардида дар беморхонаи марказии ноҳия ибтидо аз шуъбаи таваллуд то дигар иншооти ёрирасон фаршҳои гарм васлу насб гардидааст. системаи ягонаи гармидиҳӣ низ дар беморхонаи марказии ноҳияи Ёвон фаъол буда дар давраи зимистон мунтазам бино бо гармӣ таъмин мешавад. дар доираи корҳои созандагӣ ба ифтихори ҷашнҳои миллию давлатӣ дар ноҳияи Ёвон бунёди бунгоҳҳои саломатӣ идома дорад. бо иқдоми соҳибкорони ноҳия дар дурдасттарин деҳаҳо бунгоҳи саломатӣ бо шароити муосири тиббӣ ва хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуда боз ҳам баланд бардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ дар меҳвари фаъолияти масъулин қарор дорад. бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ба ҷалби соҳибкорони ватандӯст бунёди иншооти таъиноти гуногун ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома дошта, онҳо бо сифати хуб ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир ба истифода дода мешаванд ки ин тадбир дар боз ҳам боло рафтани сатҳу сифати зиндагии сокинон мусоидат мекунад.